با شرافت استقلالیت دولتی وطن محبوبمان در تمام مؤسسه‌ها، کالج و دانشگاه‌های عالی، جوانان خوش اقبال دوران استقلال پای آموختن هنر و مهارت کسبیشان تلاش نموده ایستادند. این همه از ذوق بلند خود جوانان امروزه وابسته است. از جمله در ساحه پیشرفته صنعت، جوانان با کوشش و زحمت‌های شبانه روزی دنبال ایجاد اثر و آهنگ‌های نو به نو هستند. скрипка яке аз асбобҳои қадима ба ҳисоб рафта, навозандагони ин асбоб тавассути завқи баландашон ҳамарӯза ба эҷоди асарҳои халқию эстрадӣ ва хориҷӣ машғуланд. Давлатшо Муродов навозандаи ин асбоб аст. Соли дуюм аст ки номбурда дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон дар шуъбаи мусиқии созӣ таҳсил намуда, нозикиҳои асбоби скрипкаро аз худ намуда истодааст. тавре ки аз рафти банаворгирӣ маълум гардид, ӯ ба ин асбоб хеле дилбастагии зиёд дорад ва оҳангҳои халқиро моҳирона менавозад. номи ин сози мусиқӣ скрипка ва номи инаш бошад смичок, яъне камончӯб мебошад. дар аввал омӯхтани ин сози мусиқӣ хеле душвор аст, вале ман ки аз хурдӣ орзуи навозандаи ин созро доштам, ба ҳамаи ин мушкилиҳо, яъне тоқат карда, сабр карда ин сози мусиқиро омӯхта истодам ва қариб ки омӯхтам ва баъдан омада ба донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи устод Мирзо Турсунзода дохил шудам ва хостам ки ин ҳунари худро сайқал диҳам. тавре аз гуфтаҳои Давлатшо бармеояд, бо асбоби скрипка эҷоди асарҳои баландмазмун барои навозандае ки нав дар ин роҳ қадам мемонад кори душвор аст. шавқи баланди навозандагӣ, истеъдоди воло ва кӯшишҳои пайваста метавонад ки навозандаи асбоби скрипкаро муваффақ гардонад. имрӯзҳо ба боварӣ том гуфта метавонем ки омӯзгорону навозандагоне ки саҳми худро дар пешрафти санъати мусиқии тоҷик гузоштаанд хеле зиёд мебошанд ва ҷавонони зодаи истиқлоли кишвар бошанд. پای تلاش و زحمت‌های شبانه‌روزی می‌خواهند در پیشرفت و نموی صنعت سمگذار باشند.